туро чӣ медорад? хеле монда шудӣ? қувваи кофӣ надорӣ? вақти кофӣ надорӣ? ҳозир туро чӣ медорад? ё ки пули кофӣ надорӣ? сабабаш танҳо ҳамин аст? ё ки чизе туро дошта истода? худи туӣ. баҳонаҳо форам шинда мешаванд ба гӯши шахсоне ки онҳоро мекобанд. аз худ шарм доштанро хотима деҳ. афсӯсхӯриро ба ҳар шахс гуфтани ғамгиниятро ва воқеаҳои дилғашкунандаатро раҳо кун. оё ту маро ягон маротиба бо Rolls Royce ё ки дар меҳмонхонаи 7-сторагӣ чӣ гуна боҳашамат зиндагӣ карданамро дидаӣ? ман барои ба ин дараҷа расидан сахт заҳмат кашидам ва ман ҳеҷ кас ёрӣ нарасондааст. аз ҷой бархез, қувваи аслиятро нишон деҳ. зиндагӣ давом дорад. вақт гузашта истодааст. ҳамаи имкониятҳои доштаатро истифода бар. давр даври туст.